созакен, тинҷакен, ништиякен. Айна ирӯз як ду анекдоти дигар нақл мекунам. Так, и фақат метавонанд духтаро тамошо накунанд, занако тамошо накунанд, фақат барои бачаакояк. Ай сарш мекунем, рафтем. Як бори дигар салом алейк. Короче, як кампир калишхарӣ мерава барои мусафедча. Мерава як калиш мехара, баъд як магазин медура, мега ки бачам мега ягон коробкаи холӣ надоре, ҳамин каличоро дар берунаш андозем. Баъди бача магазинчи исра нигоҳ мекуна, исра нигоҳ мекуна, як як коробкаи презерватив меёбад. Ҳай дар ҳамон коробкаи презерватив каличоро мезанам. Кампир хурсанд мега мерам. Кампир мерава, раҳ дар рафтиста, автобус мебиёд, автобуса мешинад. Дар дарини автобус ба як бачаак дига яке танаи ҳамон коробкаро мехонад. Танаи коробкаро мехонад, ки дар онҷа 1000 штук презерватив навиштага, 1000 дона. Баъди бачаак кампира мега ки мома мега чо мекунӣ, мега и қадарира гирифтӣ, мега. Баъди кампирам пов мехӯрад, мега ки э бачаме мега и чия мега, ира мега бобот мега дар як ҳафта мега тика тикаш мекуна мега. Бошед. Салом алейк як бори дигар. Короче, як пацанак таксида мешина, Ленинобод рафтиста, зимистонай. Барф меояд зимистонай. Хай раҳ дар рафтест, короче, яки мезакш мегира. Баъд шофёра мега ки акай шофёр ягон ҷо ман ки мега я паронем. Хай шофёр ман мекуна, короче, мефуроя, мерави ба ҳам мезакш кати дар ҳамин рӯи барф номша навиштан мегира и бача. Ҳай шофёр ҳами қаместа ки дер мегина, ба мефурод мега бача чо карди охи ту? Ба мега ки акай шофёр мега мезак надорӣ мега. Ҳай ман нома навиштанӣ будум, то охира мезакм тамом шид. Ҳамина буд кардан дар кора, то охирша то охира нома навиштан дар кора. Ҳай шофёрам сагара приколист буд, ба мега ки братишка мега ҳусни хати ман безебай мега, ма бихапш мега хеле бинавис. Бошед.